ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори нихӣ низ яке аз нуқтаҳои калонтарини савдо дар шаҳри бухтар маҳсуб ёфта, ин ҷо асосан қисмҳои эҳтиётии автомобил ва мошинолоти кишоварзӣ пешкаши сокинон гардонида мешавад. Як ҳафта боз маъмурияти бозори нихӣ рӯзҳои санитарӣ эълон карда тамоми нуқтаҳои савдо, даромадгоҳ ва растаҳои бозорро безарар гардонида истод. Тасмим гирифтем ки бо ҷалб намудани мутахассисони санитария эпидемиологӣ мо тамоми растаҳои бозорро безарар гардондастем. Мақсад пешгирӣ аз ҳами беморие ки тамоми дунёро ба ташвиш овардааст. Мо низ тасмим гирифтем ки ҳамин бозорро бо маҳлулҳои гипохлориди калсий безарар гардонем. дар кори безараргардонӣ мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри бухтар дар якҷоягӣ бо кормандони худи бозор ҷалб шуда тавассути маҳлулҳои хлордори кимиёвӣ ин мавзеъро аз паҳншавии ҳар гуна бемориҳо пешгирӣ мекунанд. тадбири мазкур бо дастури мақомоти иҷроия ва роҳбарияти бозори нихӣ роҳандозӣ гардида ба таври шабонарӯзӣ кӯчаву растаҳои бозорро поккорӣ мекунанд. тавре маълум гардид чунин амалҳои дезинфексионӣ ҳам шабона ва ҳам рӯзона ташкил карда шуда ба хотири пешгирӣ ва интиқолу паҳншавии бемории марговар чораандешӣ карда мешавад. шӯъбаи дезинфексионии шаҳри бухтар дар тамоми нуқтаҳои савдо ва бозорҳои калонтарини маркази вилояти хатлон чунин тадбирҳои поккориро ба самор расонида акнун назоратро аз болои фурӯшандагону муштариён бештар менамояд. дар даромадгоҳи бозор дастгоҳи махсуси санҷиши ҳарорат ва дигар маводи антисептикӣ гузошта шуда табибони бозор низ ин вазъро пайваста таҳти назорат қарор медиҳанд. ба ҳамин тартиб кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри бухтар низ чунин корҳои профилактикӣ ва безараргардониро дар кӯчаву маҳаллаҳои шаҳри бухтар ба анҷом расониданд. қабл аз ҳама бо ҷалби мутахассисон ва худи кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ биноҳои баландошона ва якчанд кӯчаи шаҳри бухтар бо маводи кимиёвӣ безарар гардонида шуд. дар ҳамин замина мутахассисони мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳри бухтар ба сокинони маркази вилояти хатлон зиёда аз 2000 адад ниқобҳои яккаратаро ройгон дастрасӣ онҳо намуданд. аз ин баъд назорат аз болои сокинон дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри бухтар оид бар риояи ҳатмии қоидаҳои беҳдоштӣ аз ҷумла кашидани ниқоб пурзур карда мешавад. тавре кормандони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри бухтар изҳор доштанд фардо низ ҳамин гуна тадбирҳои безараргардонӣ дар кӯчаҳои ба номи Гогол ва Мирзоқодирови шаҳри бухтар ҳамчунин маҳаллаҳои зарбадор ва ваҳдати шаҳр роҳандозӣ карда мешавад. миннатдории худро мерасонем бо милисои шаҳри бухтар ки айни ҳол моро бо ниқобҳо таъмин карданд. миннатдории худро мерасонем айни ҳол анчунин бо ҷои зисти моро бо дезинфексия таъмин карданд.